имрӯз дунёро вабо бо номи ифротгароӣ, терроризм фаро гирифтааст ки бархе аз мусулмонони камсавод ба қадри тинҷиву оромӣ, ҳаёти осоишта ва ояндаи дурахшони фарзандонашон нарасида муқобили давлату давлатдорӣ мебароянд. бешак чунин афрод парвардаи ташкилотҳои динии террористӣ мебошанд ки барояшон инсон қадре надошт. ба ғайр аз он ғаразҳои фармондеҳашон дигар муқаддасотро писанд намекунанд ки аксарияти онҳо касифони нохалафи ҳизби наҳсати ислом мебошанд. воқеаҳои охири Тоҷикистон бори дигар симои аслии баъзе ин ҳабасҳоро, баъзе ин шахсиятҳоро нишон дод ки чӣ мехоҳанду ҳадафи ниҳояшон чи аст. яке аз ин гуна гурӯҳҳо ин албатта ки дар зери ниқоби ислом амал мекарду мардумро ба гумроҳӣ мебурд. ҳизби мамнӯъшудаи ҳизби наҳсати ислом буд ки даҳсолаҳои охир мафкураи мардумро заҳрогин намуда дар ҷомеа тухми нифоқ, тухми бадбиниву ҷудоиро меандохт. нақшаҳои гуногуни таркондани иншоотҳои муҳими кишвар дар нуқтаҳои гуногун. яъне ҳизби наҳсати ислом аз аввал гурӯҳи террористӣ ва моҷароҷӯву ифродӣ буд ки нияти охиринаш ин ғасби ҳокимият ва ба вартаи ҷангу ҷидолӣ ба фитна бори дигар кашидани Тоҷикистони азиз буд.